Салом алейкум, бародар, 10 та телефони зур гирифтагим 2020 21, бачаҳо, дар бораашон гап мезанам. Лайкҳоро бизанем, бачаҳо, видеои нав нав мекунем. Шумо намия, бачако, нери нери Realme, Redmi, нархиш 700 сомона, 64 га. Неш Redmi 10, 1800 сомона. Неш A33, 2700 сомона. Не Redmi 11 Lite, 2500 сомона. Неш Redmi Note 11, 2000 сомона. Неш Samsung Galaxy A12, 1300 сомона. Неш A52, 2400. Неш A13, 1650 сомона. Не Redmi Note 10, 1800 сомона. iPhone X, 3200 сомона. Не A31, 1500 сомона. Не Redmi Note 8 Pro, 1700 сомона. Неш A21s, нархиш 1400 сомона. Неш A22, нархиш 1600 сомона. Ина, бачако, ҳамаи модел телефон аст. Шумо телефони шикастагӣ дорем, сӯхтагӣ дорем, биёрем, бутем, болош бутем, алиш мекунам. Шаҳри Бохтар, телефонбозори кӯчаи Баҳо, магазини акаи Субҳон. Бачаҳо, номерои мо 907 89 18 18. Бизане лайка, ки телефонотон бишкана, телефонхари биена. Бачако, любой модел телефон аста. Наим ҷамъиё медорем, ина якум дукон, ина дуюм дукон, телефонои конкретно конкретно дора. Наҷа бо кнопкагиҳо ҳам ҳаста, ина кнопкагӣ дорем, ина 140 суми, 130 суми, 150 суми ҳастай. Бародаро, ина бизани лайк. Наи наиш кнопкагиё 40 сума, 50 сума, 60 сума, ҳафта. Ина наи бригада, бригада ай Данғара омадаги телефонхарӣ. Ина любой модел телефонҳо ҳастай. Бачаҳо, лайкҳоро бизанед, чӣ модел дар кора, биёем, бачако. Наиш Samsung Galaxy S22 Ultra, 1800 сомона. Наиш 800 сомона. Наиш 1200 сомона. На iPhone 6 Plus ҳаста, 1000 сомона, на ада 800 сомона. Номерои мо 907 89 18 18. Ози охири бозор дай, бозор да ҳеҷ канест, бачаву. Номерои мо 907 89 18 18. Унам яъне ки сурати ма сай, бачаҳо, бидурин.